Honor X9C yoki Honor X9C Smart. Просто ҳам телефон дизайнашон пони копияй, дизайнша ба шумо нишон медиҳем ва дар комментария нависонед ки кадомаш хубтара ва кадомаш харидорӣ кардан стоита. Телефони Honor X9C а X9C Smart чӣ фарқия дора? Дизайнашон пашти понуси яхелай ва телефон X9C боша, экранаш аввалнои гаштагиай, X9C Smart боша, экранаш яъне плавне, мисол ростакия телефона. Нархи телефони X Smart 9C 21500 рубл ва X9C обични боша, нархаш 26500 рубл. Телефони X9C даруни обда кор мекунад, биғалта намешкана, батарейкаш 6600 мАч. И телефон бош даруни обда кор намекунад, биғалта ҳам ухазаштан надора ва телефон боша, батарейкаш 5800 мАч мешавад. Нархоша гуфтам 26500 ва 21500 рубл. метавонед ки ба ҳамин нархҳо харидорӣ кунед. Доставка боша ба тамоми областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем.